салом ба ҳама бародаро подписчикҳои канали Androtouch. ҳоло ки видеоро оғоз накардаем, ҳатман аввал ба канал подписатсия карда обуна шавед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. имрӯз ман ба шумо чӣ тавр дар даруни соат программа, ҳамин программа аст, фото, видео, музика, папкаҳоро пинҳон карданро нишон медиҳам. силки программа дар описание мешавад. метавонед аз Play Market дар онда скачат карда гиред. вақте ки программаро скачат карда гирифтед, медароед ба дохили программа. вақте ки ба дохили программа дохил шудед, дар инҷо танҳо соат аст. вақте ки шумо аввал программаро установка карда гирифтед, аввал код мемонед дар инҷо, яъне код просто соатро ба соати ба худатон мувофиқ мемонед. баъдан мобайни ҳамин соатро пахш мекунед, яъне соати худатон тӯғӣ кардаатонро дар инҷо мегузоред. баъдан боз як бори дигар ба маркази соат пахш мекунед. читавре ки дидед, дар дохили программа дохил шудем. дар инҷо музика, файл, видео, сурат ҳаст. добавид кардан хоҳед ҳамин значоки плюсро пахш мекунед. мо як-ду расм дохил мекунем дар инҷо. ин расмҳоро танҳо мечинеду ҳамин значоки қулфро пахш мекунед. баъдан дар инҷо дар Pictures пахш мекунед. вақте ки дар инҷо гузашта шуд, окейро пахш мекунед. тамом дар Pictures дохил шуд ҳамин расмҳои дохил кардаи мо. баъдан боз плюсро пахш карда ягон видеоро пахш мекунем. дар инҷо видеои ба худатон лозимаро мегиред. мисол ман ҳамин видеоро мегирам, боз значоки қулфро пахш мекунем. дар инҷо видео, читавре ки бародаро дар инҷо дидед, видео ҳам брид шуд. баъдан боз плюсро пахш карда дар инҷо импорт аудио, яъне музика, ягон музика добавид мекунем. музикаро мечинед танҳо. баъдан дар боло значок навистагиаст, локс пахш мекунед. дар инҷо музик окей мегӯем. читавре ки дидед, дар инҷо музика ҳам добавид шуд. бародаро, программаро ҷои хубаш ҳамин аст ки аввал ба программа дохил шавед. дар инҷо танҳо соат рафт истодааст, яъне тоб диҳед ҳам тоб намехӯрад. аввал барои тоб дидан бояд маркази соатро пахш кунед. баъдан соати тӯғӣ карданро мечинеду мекушоед. бародаро, бо ҳамин видео ба охир расид. ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия карда обуна шавед.